ассалому алейкум подписчикои азизи меҳрубони ма. Ҳама каса сӯзин хуб ден? Худо ҳар куҷои ҳастен соқу саломат бошен. мехоҳам имрӯз ба саволи популярне ки ҳаматон мепурсен ки сайда чӣ да ветнам нестӣ, ту чӣ условияша иҷро накардӣ, чӯ ҳама дам гирифтесиан ту дар хона қатӣ гуда кушиштӣ. бале духтаро, ман условияи ветнама иҷро кардагӣ будам, лекин ман ай ветнам рафтам отказ кардам. албатта ки причинаи откази ма дига чиай, лекин бо доказать барои занҳое шид ки не обязательно путешествие рафтан, не обязательно шумо срочно прям гарантияш ки ягон ҷо равен духтаро. кор тариқи телефон дар даруни хонаҳай. сабаби нарафтани ма имсол бениҳоят путешествие зиёд буд. аз сабабе ки полёт 12 соата дар бар мегирифт, ман отказ кардам, лекин сюрпризаш дад кинен ки ман иншоллоҳ ба наздики як ҷои дигар мерам. ба фикрам ки уже бисёритон медонен, кадоме ки намедонан видеоҳоро пайгирӣ кинен, ҳатман мебинен. ва апа охаре меҳрубон, барои витамини хароб кардан бениҳоят пурсиден. ман тӯли 6 рӯзе ки истеъмол мекунам, дар 6 рӯз 3 кило вазн ма партофтам. иншоллоҳ подробности видео кардам чӣ хема истифода мебарам бе диета духтаро. ба нону ба шириниҳои дӯстмедоштаи мехӯрдагитон шумо чӣ хел хароб мешен. видеои ояндара интизор бошен, ҳамаша подробности гуфтагиам. дар саломатии шумо ягон зарар зиён надора. гирен оши ҷонтон шава ва хароб шавен.